Амри Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, озмуни Ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман дар соли 2020 баргузор карда шавад. Низомномаи озмуни Ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман, ҳайати комиссия оид ба баргузории озмун ва ҷоизаҳои озмуни Ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман тасдиқ карда шаванд. Вазоратҳои фарҳанг, маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон, кумитаҳои телевизион ва радио, кор бо ҷавонон ва варзиш, кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон барои дар сатҳи баланд доир кардани озмун тадбир андешанд. Мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Суғд, Хатлон, шаҳри Душанбе, шаҳру ноҳияҳо иҷрои талаботи амри мазкурро таъмин намуда, барои ҷалби бештари дӯстдорони санъату мусиқӣ чораҷӯӣ карда, ғолибони даври якум, дуюм ва омӯзгорони онҳоро бо мукофоти пулӣ ва ифтихорномаву сипосномаҳо қадрдонӣ намоянд. Вазорати молияи Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳисоби маблағҳои фонди захиравии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ки барои соли 2020 пешбинӣ гардиданд, ба дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати амалӣ кардани чорабинии мазкур 2 миллиону 140 ҳазор сомонӣ ба таври нақд ҷудо намояд. Дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон истифодаи мақсадноки маблағи ҷудошударо таъмин карда, ба Вазорати молияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳисоботи хароҷоти анҷомдодаро пешниҳод намояд. Назорати иҷрои амри мазкур ба зиммаи бахши ёрдамчии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа гузошта шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 5 феврали соли 2020. Амри Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ифтихори ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2020 озмуни фуруғи субҳи доноии китоб аст баргузор карда шавад. Низомнома, ҳайати комиссия, ҷоизаҳои озмун ва рӯйхати адабиёти тавсияшаванда тасдиқ карда шаванд. Вазоратҳои маориф ва илм, фарҳанг, академияи илмҳо, иттифоқи нависандагони Тоҷикистон, кумитаҳои телевизион ва радио, кор бо ҷавонон ва варзиш, кор бо занон ва оила, дин, танзими анъана ва ҷашну маросим, муассисаҳои давлатии Китобхонаи миллии Тоҷикистон барои дар сатҳи баланд доир кардани озмуни мазкур чораҳои зарурӣ андешанд. Мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Суғду Хатлон, шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ иҷрои талаботи амри мазкурро таъмин намуда, барои ҷалби бештари дӯстдорони каломи баде чораҷӯӣ карда, ғолибон ва омӯзгорони онҳоро бо мукофоти пулӣ ва ифтихорномаву сипосномаҳо қадрдонӣ намоянд. Вазорати молияи Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳисоби маблағҳои фонди захиравии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ки барои соли 2020 пешбинӣ гардиданд, ба дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати амалӣ намудани чорабинии мазкур 1 миллиону 646 ҳазору 400 сомонӣ ба таври нақд ҷудо намоянд. Дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон истифодаи мақсадноки маблағи ҷудошударо таъмин намуда, оид ба хароҷоти он ба Вазорати молияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳисобот пешниҳод намояд. Назорати иҷрои амри мазкур ба зиммаи бахши ёрдамчии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа гузошта шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 5 феврали соли 2020.